дуруд ҳамдирони азиз, ҳамватони азиз. назди мо дина як бемор омад, зан дар коляска оварданша. беҳад беқувват буд. ҳамин энергия зиндагиш кам буд, қуввати зиндагиш кам буд ва мо ҳеҷ вақт дар рӯи касал гуфта наметавонем ки ту соз намешавӣ. мо ӯро мегӯем ки ту соз мешавӣ. духтар бояд ҳамихе гап зана ки ширин касал бояд роҳат куна. мегӯем ту соз мешавӣ. хай ки шифо ай ҷониби парвардигор ай. худованд худо шифоша мета. ҳар як кас сабаб меша. ягон духтар дар рӯи касал гуфта наметавонад ки ту соз намешавӣ. духтар мегӯяд ту соз мешавӣ. гапи нек мезана, гапи хуб мекуна. хай бине ки нашава, баъд бачаш дай, шавҳараш дай, наздикош дай мегӯяд ки хай ҳамин намешава. дар худи касал гуфтан дар кор нест. ана бемор гашт гуфт ки доктор чандин ҷо тавбат кардам, соз нашидам. ай духтурам безор шидам, ай тавбатам безор шидам, ай доруам безор шидам. кай худо ҷони маро мегира ки ман ай ҳами азоб халос шам. баъд мо дилтӣ кардем бемора, худма пеши назараш овардам, гуфтам ки ина маам докторам, маам духтурама, не ки ман ҳам бемор ҳастам. ман бемории қанд дорам. қанди ман то 29 мехеза. не ки чандин ҷо рафтам, эндокринологда тавбат, Россия рафтем, ина Тоҷикистонда чанд ҷо тавбат кардем, Ҳиндустон рафтем, чандин профессорои нағз олимои хуб рафтем, мо ҳам шифона наёфтем. ай духтар хафа шидан дар кор нест. бемора худо додааст, худо бо мегираш. насибон карда боша бо ҳамин касал мурдан, ҳамин қати мерем, ҳеҷ гап не. и дунё гузарост, ба ҳеҷ ка намондай. зиқӣ накунен. мо ҳамина зонуамон, почаамон, таги почаамон ҳамиқа шишка мешава. раҳ мегарди, хиёл мекунӣ болои прижинди. шави дуруз месӯза, бовар кунед. рӯзона ҳушмон ба кор ай, шав фақат сӯзиш дай. почаи чап ай зону боло карах шидагӣ ай. почаи роста то зонура карахтай. ҳамин сол то сол безеб шидестаю, хуб не. хай ай худоро шукр мекунем ки хай бо ин касалан додай. хай бо худаш мегира, нагираш, хай ҳамин насиби мо будааст. оромаш кардам, хай хела хурсанд шид, ба ҳамин гапом хела хурсанд шида, хубӣ ёфт. ина ман худамам ай чандин ҷо тавбат кардам, маам безор шидагӣ май тавбата. маам дига бас кардам тавбатора. ҳозир дар гиёҳҳо гузаштам. ай гиёҳҳо мегирам, худамда настойка тайёр мекунам, ҳар саҳарӣ дорои гиёҳӣ мехӯрам. ҳамон қати хума қапидам. дидам ки ба дига тавбатон намешава. касал тавбат нашаванда будааст. фақат ҳамон як меъёрда қапида мешуда, бо ҳамонам қинд, як паст мешава, бо баланд мешава. хай насиб монда чизе боша. мо ӯзанак ором кардем, хурсанд биромад рафт, баъд хештабоша гуфтем ки хай яка мо и каса тавбат карда наметавонем, ягон назначенияш метиҳам, ба ҳамин ҷавобаш метиҳем. ҳар касно ки бемор шиде, худо хоҳад шифотона мета. шифора фақат ай худо талаб кунед. аммо духтуро, мо табибо сабаб мешем ҳарчида. саломат бошен. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон.